салом алейкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. Имрӯз тайёр кардани сочники с творогом, беҳад печёни резонаки бо творогай. Творог дошта бошен, ҳатман тайёр кунен, дига маҳсулотош дар хонаи ҳама ҳастай. Як дона тухм дар тесташ мерава, якта дар даруни ҳамаи творог. Ба 2 дона тухм беҳад печёни бо лаззат тайёр мекунем. 180 грамм маргарин, намиқа 180 граммай ҳами маргаринои тайёр аймо, як пачка разрихлитель, 300 грамм орд, 1 стакан орд мешавад, 300 грамм. Инамиқа 1 дона тухма дар ҳамаи отдельни як коса мегирен, 3 қошуқ пур чиз мегирен. Сметана, шакар. Шакара ҳар кас ба хоҳиши дил, як хел одам мехоҳад ки ширини бад нашава, камтар мегира. Ма гирифтум дар иҷа 8 қошуқ шакар. Мада чизи ширин мақулай. 8 қошуқ шакар дар ҳамаи ҳозе ки тайёр дорем, сметана ва тухму шакар. Анамиҷа аралаш мекунам. Як тараф да тайёр мемонам барои тестара шуридан. Иҷа ҳама шумо бо дигар намуд печёниҳои резонак тайёр кунед. инам хел ма дар холодильник мондумша то ира тайёр кардана я 5-10 минут дар холодильник беста. Творога қати якта зарди тухм, 6 қошуқ шакар, баъд крахмал, кукурузни крахмал 1 қошуқ, сметана меандозем 2 қошуқ сметана, 1 қошуқи дига орд. Орда ҳатман андозен 1 қошуқ пур. Вақте диден ки ҳами творогтон бо сусти бад мешава, бо бигирен 1 қошуқ дига ордам андозем. Бисёри бад не, обши ҳами 2 қошуқ можнай. Ма якнимта кукурузни крахмал андохтум, 1 қошуқ орд андохтум. Ба вилка агар ки блендер дошта бошен, блендер қати майда мекунен. Ман надоштам, ҳозирашда ба чӣ кардам? Вилка қати. Ҳама роҳи осон бо вилка қати аралаш мекунем. Ҳамха золачӯша тақсим мекунем. Кадоме ки тарозу дошта боша, ба тарозу 1 размер, надоштагӣ ба чашмам нигоҳ када 1 размер кулача када мемонем. Инам творога ма бисёр андохтум ки то ки ба маза шава. Анам мегирем болошонда тухм мешакен. Якта тухма сафедию зардиша якҷоя. Шотка қати ма болошда шакидам, дар ҳарорати 200 градус мондум печёнира. Инам пухтак. Ба хоси дили худтон мехостагиҳо сахарни пудра кунен. Намехостагиҳода ҳама хелам беҳад ширинаки ба маза омадаги. Ира гармогарм намехӯрам бисёр вақт, барои чӣ ки творогаш дертар хунук мешава, камтар гарм мемонада. Вақте ки хунук шуд, беҳад творогам бо хунук шава, хеле лаззатш дига хелай. ҳам хунук бо чуқа резонаки хушрӯ мебӯяд. ина ҳам майҷошда сахарни пудра мекунем. обши 19 дона мешава як рецептш. ба баракатай беҳад болаззат.
ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавем. намехоҳам мебиёд дӯстони азиз. Ширин накайнекин, барои ки ман шакарша бисёртар андохтам. Шириниш хали нормая, слишком ширин нестай. На беҳад вичи ҳам хушрӯвай, ҳам чизе ки фоиданокай. Творуқати барои кӯдако, барои саломатӣ беҳад творук фоида дора. дӯстони азиз, кадомида маҳқул боша, канали мо обуна шава, лайка фаромӯш накунен. ҳатман як аз шумо ҳичи намерава, як лайк просмотр. имрӯз духтаро ман самбуса пухтам. Инаҳа якм лиса мондам, ду лиса самбуса кардам, самбусаи кадугӣ. ина қабатоша бинед, чихе қабати хушрӯ омадагиай. самбуса чиха резонакай. рецептш ҳастай, ман закрепид мекунам, тамошо кунед. Я 3-4 влог пеш кардагиям ҳами самбусаи кадугия беҳад ҳами тесташ бамаза мебӯяд. 3 қабата ман рӯбарӯ амха мепечонам. руған мешакам, равғани говай, нимта шедрай летаяй. Шедрай лета ҳами айма 1 килоай, аки нимта ҳам нева, гӯё я 200 грамм шедрай лета, қати равғани гов аралаш кардаги шакидагиям. Тамом. Дурунжа хай фарши кадугӣ. Набинед бо қабатош маълумай, беҳад қабати вай омадаги не. таги шакл овуш буромадай, ови ҳами чиз каду мебурояку. ман чихе мекунам биген, ҳами кадура пешакӣ намекунам. золома тайёр мекунам, баъд кадура мегирам, ина инҷа шикофак шуд. овуш буромадай. золома тайёр мекунам, баъд мегирам чӣ мекунам, ҷӯшай ҳами ома навира гирифтан тахшрӯво гирифтестам. иштам овуш буромадаги хеле ба корча тоза мекунам, мегирам, барои ки сухтагӣ нестай. ови каду буромадаги баъд вай мекунам, мегирам кадура сразу тёрка мекунам, золо тайёрай. тёрка мекунам, пиёза майда реза мекунам, мурч, зира, приправа, ғураи гашт чамай чия намака мекунам, аралаш мекунам, сразу тунук када печондан мегирам. хе намемонам пешакӣ бикунам ба ним ҳамо овикс каду мебуроям, хали намекунам. ба кам тараки ҳами чиз да мебуроя фисоравно. хай зато дуруни ҳами самбуса сочни мешавад. беҳад бамаза мешавад. и якм лисшай. баъд духтаро бои намира гуфтани будам, ҳамида савол шудагӣ буд. и ранги коғаз нестай. и ранги клёнкаяй, кимчи халияй. ина меха осонай мешуш даже меха ба корча, ина меха мекина корчаро бисёр намерасони ки шикофш накна. як ҳами мебара, хела мебара. ина иша бинед. ҷӯшак. вообще иш наштай. кам буромадай ови иш. инам хали беҳад чизи нағзай, 2-3 ҳами дорум алиш када тез ҳами рӯз булочкарам пухтам, ҳам хе корма осон кадаг. умуман листа тоза ҳак места, фақат ҳами вай мекунӣ. гарма мондиста. гуфтам ба чӣ мегирам ки худаш. ина духтаро ой гармай. овуш буромадай овокадо. ира сразу мегирим, дигари шабо ба имтари тоза мемонам, 1 минута ира мешӯем. и дуюм лист шаид дӯстони азиз ами қашида дуюм листаш дур-дурак монду мобайнишда. сиёдона надоштум, фақат кунҷи доштум, ба накадам болошда. ами просто зарди тухми сафедиш яҷоя, я тухма ҳам сафедию зардиш яҷоя болошда шакидагиям. бисёр савол метиҳанд ки болои булочка ягон чида нишон метиҳам, сафеди зардиш адел меган ё ними зарди холиша меган. не, ҳардаш ами як тухма силикон мешканам, аралаш мекунам, мешакам. ина мехе
қабатоши намехе мебиям. Беҳад хушрӯ мебиям. намехе дӯстони азиз, ба ҳамин навора ба охир мерасонам. Дар паноҳи Аллоҳ бошен то наворҳои оянда. Худованд нигаҳбонтон бошад. Ба ҳамин влога ҷамъбаст мекунем. На резонакиша бинем. беҳад резонакай. ҳатман тайёр кунем, пушаймон намешавем. беҳтарин рецептҳо ҳамин рецепта самбусара закрепит мекунам. ҳамин кунен фақат маслаша камтар рӯғани гову любой намуд вай маргарин мешавад. تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني ميلت قلبي